عجب سر خدا داره. Амада, салом алейкум, бародар. Хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бале, аз названия видео чӣ хеле ки фаҳмидин, чӣ хел рад мекунам ва чӣ маъно дора ҳозир мегӯму баъд дар давомаш гап мезанем. Мафҳуми гапи названияи ролика сразу бифаҳмед. Мада дар кор нестай ӯ шаҳрвандӣ ки барои ӯ мад халқи дигар кишвара бикушам, ай тарафи дигар кишваре ки вай ватани ман ҳисоб намешава. Ва оё дуруст ё ки реалния мафҳуми ватандорӣ, ман аз пушти ватанам ҷанг мекунам ё ки ман ватанам ҳифз мекунам, дуруст дар ҳолате ки ту ба коғази як ба хотири як бумажкаи ки ту шаҳрвандии дигар ҷоро мета бира як ҷоро бизанӣ. Агар ҳамин боша, ман рад кардам, ман даст каштам, ман ихе шаҳрвандӣ дар кор нест. Ва дар бораи видеое ки дар канал набаромадест бародаро, дар бораи именно дуруни кору бори Англия ё ки кор дар ферма ҳамихе чизо ма материал бисёр дорам, фақат монтаж карда баровардан дар кораи оянда мешава. Лекин бо дариҷа варианти дигар ҳам аст барои тамошо кардан ки мисол аймада агар дер бароя як канал дар шумо тавсия метавонам бародаро. И бародар дар ферма айни замон мисол кор кардааст, шумо мебинед ки инаи хел пагода да мисол чӣ хеле корбор реальни бача видео мекунад мепартоя каналаш чӣ хел полезнее, да, чизе ки мардумида ки интерес мекуна барои хориҷа рафта кор кардан ё ин ки Англия омадан, ин маълумоту чӣ хели канали мада буд, ҳама хел ҳастай канали мада ва ба мисли канали ман не бародарам мекунам мисол. Як аймад дер баромад видео, ҷаб дорин тамошо кунед. Каналша бародар дестин дар болои экрантон, нами ҳастай видеош, ссилкаш дар комментария ки ссилкаи бозира ман мондагим ҳам дар уҷа ҳастай, ҳам дар описанияи видео. Хай бад номи каналшам дидестин, ҳатман будурен дастгирӣ кунем бародара, ай номи канал салом расонед. ва и ҳаррӯза нест. ва тавсияи дига танҳо барои мухлисои ҷангувару бозингаро шумо метавонед дар шуғли дӯстдоштаи худтон сумкор кунед. Мисол ягон даста ё ин ки ягон ҷангуварро ту дар бурдиш бовар дорӣ, вай бурд мекунад, ту пул кор мекунӣ. маълумоти бештар дар якум комментария закрепич дегай, ҳамчун ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус. Темае ки айни замон ман мехостам дар бораш гап занам, и мавзӯи ҳастае ки айни замон ҳама ҷо пир шидагай ай мавзӯъ, газетаву қадираҳу рӯзномаву телевизиёру ё ин ки новостиву интернету ҳама ҷода то радиорам ба фикрам ки агар ягон ҷо вуҷуд дошта боша, мумкине ки дар радио ҳам боша. яъне ки темаи мобилизатсия, и темаи дар бораи ноорумӣ ки айни замон рух додааст дар бисёр кишварҳо аз ҷумла дар мо ҳам, и тема уже ҳамчун як темаи доғ ҳам шидагия бигем дар ин рӯзо мешава. Дар инҷа бисёр одамо ҷони худшон наметаҳанд, мисолҳо худо раҳматшон кунад. Албатта ки и хеле ҳамкори безебае ки мисол худ бародарои мо мисол дар кишвари мо ҳастанд ки аз дунё мегзаранд ва ҳамин хелам дар дигар кишварҳо мисол Украина, дар Россия ки ҳамин темаҳози бисёр шидагия последни время. Ва одам сарнагун мешава, бисёри тем боли халқи мо дар Россия ҳастай, дар Тоҷикистон, дар Украина ҳастай, мисол як миллатай. Чи Украина бошад, чи Россия бошад, ҳамон одаме ки дар ҳамон ҷо ҳастай, вая ҷалб мекунанд ки ба артиш рафта биҷанга қати дигар тараф. Например, тоҷике ки дар Россия гражданствои Россия дора, ай тарафи Россия мерава, Украина қати ҷанг мекунад. А дар Украина тоҷико ҳам ҳастанд. Агар аюс як тоҷики дигара бо Украина ҳам хел пешниҳод кунад, чи ду тоҷик ба тоҷик ҷанг мекунад, получается, ай пишти чи? Барои ки? Пас ҳама мега ки барои миллат, мо барои халқ ҷанг мекунем, як ҷора заштид мекунем. Ха дар ин бора тоҷик рӯз шида ки бояд ки ай пушти Россия бояд ҷанг кунад, получается это как? То есть как мафҳуми ватан куҷо шид? Агар не ҳамин мафҳумҳо уже ай байн меравад дар ҳолате ки тра як коғаз ки дополнительне шаҳрвандии дигар кишвара метада тра маҷбур кунад ки ба зидди мисли худат одамо биҷангӣ. Ман фикр мекунам ки ин қадар хуб не, конкретни безебай. Ин якум моменташ, яъне ки ман тавсия наметам ягон каса аз пушти ягон кишвар рафта биҷанганд ба эвази чизе ки набоша. Моменти дигараш ки чӣ хел одаморо дар айни замон ҷалб кардестанд, завербоват кардестанд барои ҷанг рафтан, барои ҷанг бурдан. Яъне чӣ хел? Шумо тасаввур кунед ки дар Россия ин қадар вақт мисол бародарои тоҷикои мо ҳамамон хумон чӣ хели отношение доштанд, чӣ хели рафтор доштанд, мисол и ягон ҷой пинҳониш нестай. Зачем вы его бьете? Закрывать дверь. Потом они начинают бить. Уже в отделе Фарходжон потерял сознание. Бо ма ихел рафтор надоштанд, лекин бо 10 бародари дигамон доштанд. Мисол бо ту надоштанд, бо 10 таи дигаш, бо 100 таи дигаш доштанд. Мисол вибрична ҳолатое буд ки ҳо бале одамо мераванд, мисол рафиқои рус доранд, чи бисёр доранд, дига как да ғарибӣ будана ҳис намекунанд. Лекин
факт остаётся фактом ки бештари бародари мо қати рафтор ранги чихеле ки ман дар Европа хис кунам, мисол дар Америка, дар Англия, дар уҷо хеле хис намекунӣ. Ты праваи хита ушимлиони чихе бугум ай сорти дига хе одам хита хис мекунӣ. Розӣ шини ами хел астай. Анака ҳози бинен ки меброян Тоҷикистони хел мигрантҳо хуб, мо дини ислома қадр мекунем, мо ҳурмат мекунем, беҳтарин дин. И какая разница, у кого крест на шее, а у кого луна, если они братья и ходят под одним Богом. Всем добра, всех обнял. Нас не победить. Ҳама штобе ки чӣ завербават кардан, тову додан, ҳаму одам дар амуҷа хидша хидӣ ҳис кунаву бихеза бравад ҷанг кунад. Шумо последнее время бинед ки дар ягон ҷо новости барои мигрант, ягон новости плохой нест, намеброяд последнее время. Айни замон барои чӣ хотир ки мигрант дар корай айни замон. Так получается моро манипулировать кардесиян. Бале бародаро. И манипуляция. Нигоҳ кунед ки дар ӯ тараф нишон медиҳад как будто хуб рафтор кардем, лекин бинед ҳолатҳое ҳастанд ки одаморо бо маҷбур дағалона рафтор кардан. Приехал в Россию, будь любезен, военкомат, иди зачисляй, понял? Тебя что здесь не устраивает? Смотрите. Бояд хизмат кунӣ ё ки бояд ҷанг кунӣ биёй. Яъне ки ё ба зурӣ ё ба зорӣ ё ба зар меган ку. Анами чизоро истифода бурда мешавад дар ҳамин вақти замон. Зорӣ қатъи мекунанд, хай хубак, ты мақсад маладес, мусулмонро мо уважат мекунем зорӣ. Баъде ки нашид баъд зурӣ мегарда ку ту чи иҷад нахуй омада ягане раз ки нарай хизмат накунӣ. Зурӣ. Баъде ки ба зурӣ нашид бо базар. Базараш чи ай пешниҳоди паспорт кардан, гражданство кардан. Ту метавонӣ подават кунӣ гражданство да як моҳ битем та бадор барое ки ту уже под мобилизация меғалтӣ. Ё ин ки ту метавонӣ то ки ҷанг брай ба эвази мотуда сум метем, ё ин ки ба эвази гражданство метем ҳамчун герой гуфта мегардим ёй. Герой чи? Герой ради чего? Воював за мене, да? Я ж воював, я ж у крові лежав, отако. Руку одірвало, живіт розірвало, дві дірки в голові, ногу отрізало. А? За що ж я воював, скажіть, товариш полковник? 20 років добиваюся квартири, я бомж. І в мене жінка інвалід першої групи. І нас ганяють як собак. Герой яъне што? Герой типа я медалча да иҷа тра мемонан герой типа ради ҳами ё ин ки типа просто ради слава чтобы ки ты нас ганяють як собак. сад одаморо кишти барои ҳами ман бояд медал қатъи бигардам типа барои он хотире ки ман убийцаем ман бояд медал қатъи бигардам не. Лекин бинен ки зурӣ зарша диден ки ҳамаша идаиҷа истифода бурдаистанд. Дар кор нест. Масъалаи дигар намуди манипулясияу истифода бурдану завербават кардан ба тариқи дин. Ина чеченсо видео кардаген ё ки доғистониё мисол ай тарафи Украинара меган ки инаи менюи моай а мушакошона нишон метаҳанд, нау дулшона нишон метаҳанд ки инаи мисол. Салам алейкум, с вами ресторан ЧБК, черные береты Каспия. Сегодня мы вас познакомим с кавказской, дагестанской кухней. Лично для вас, хохлов, приехал с города Каспийска самый лучший шеф-повар Магомед. Вот наше меню представляем. Вот меню наш, ресторан ЧБК. Вот вам меню, дорогие хохлы. Вот хинкал, кавказский хинкал вам, чуду с творогом, люля-кебаб, бля, с хохлятиной, лагман вам. Все для вас, хохлы. Слава России! Там, где мы, там победа. Мы не спрашиваем, сколько вас, мы спрашиваем, где вы находитесь. Ба калимаҳои исломӣ куш карда чунин таҳдид мекунад. Ана ки бестин шумо мишад накунад дариҷа ҳисоб мешавад завербават кардан, яке манипуляция кардан ай тарафи дин, яъне ки чи даиҷа манипуляция. Шумо бинен ки айни замон мусалмонора уже ҳурмат мекунанд, уважат мекунанд. Мо нисбати мусалмони ягон чи безеб надорем, ягон фикри безеб надорем. Маладесан туда сузана, мамхе гапо меган. Ай тарафи дини уже ту уже одам тоҷик, мусалмони ту да уже зацеплят мекунад. Варианти дигараш именно ай тарафи дини ҳастай махсус муфтиёи мисол мешаванд ки халқияй ё ки мешавад ки аз барои худоя асосан бояд аз барои худо бошад, яъне ки аз барои худо чисташа ростша мега. Ҳастай муфтиёи государственӣ, муфтиёи давлатӣ ва ё именно ба фоидаи давлат меган. Дар Россия мисол халқи мисол ҳастай муфтиёам доранд ва бо ҳастай барои христианино ина попои ҳастанд. Шумо бинед ки дар оҷо бо меган ки рафта киштан чӣ кардан ё хубай.
Имамы, которые призывают идти на войну, да погубит вас Аллах. Потому что вы сегодня используете эти святыни, мимбары, для того, чтобы призывать к тому, чтобы убивали ваших братьев. Как же вы будете читать джаназа тем людям, которые придут их тела? И как вы будете смотреть их матерям в глаза? ё ин ки наҳози коре ки дар Россия шудааст, тоҷике ки мисол Россия агар бизана брава украинсоро бикша, ира дар гурӯҳи ҷиҳод дохил кардесиян. Не бародар, ё ҷиҳод намешава. Барои чӣ хотир ки ты барои чӣ кардеси? Дар раҳи чӣ? То есть ки ты барои ҳифзи дин накардеси, ты барои ҳифзи хонаи худат накардеси. Бале дар ҷанг мурдан и ҳастае ки дар ислом ҳам ҳастае ки ты мисол бояд ҷанг. Не ки ҷанг дар кадом ҳолат? Дар ҳолате ки дар хонаи ту ҳуҷум мекунанд ё ин ки ба сари тура ҳуҷум мекунанд. Дар ин ҳолат Россия ҳуҷум кардеста бародаро. Дар ин ҳолат ай тарафи Россия ҷанг мекардагӣ ҳифзкунанда ҳисоб намешава. Ҳамчун шахсе ки хича дар ҷанг ҳифз кардаву мурдагия ё ки ҳифз карда киштагия гуфта, дар вақти маргаш ҳисоб намешава, барое ки ин нападат кардесай. И ҳуҷумкунанда и нападающий. Ина бо тамошо кунед, именно дар ҳамин бора мега русиро мефаҳмидаги бошен, хушу гӯш кунед. Не надо ехать к нам, воевать против нас. Мы будем защищать нашу землю, и видит Всевышний Аллах, что мы на правильном, на справедливом пути, и именно мы совершаем джихад, а не то, что вам рассказывают ваши позорные муфтии. Абинен ки а муфтиёе ки аи тараф ҳуҷумкунанда бо вам ба хичон бо гап доранд. Ира чӣ меган? Истифода бурдани дин ва тағйир додани мафҳумию маънои гапою ба фоидаи шахсиятии худат ки ба зарари ҳамаи халқи оддӣ мебара. Чи аз ин тараф, чи аз шахсоеро ки мо мазгиёшона шуштему розӣ шидан дар ҷанг рафтан, чи ё мебара, чи оное ки ино мекушанд. Дар чувства кор карда, дар чувстваи динӣ расида, дахолат карда, одамам хел мулоим мекунанд ки ҳар ду тараф нагор меша иш бароиш. Дар ҷанг фақат ки победид мешава. Кадом тараф? Вообще умуман ҷангда. Ҷангда бародаро ягон нест хеле ҷанг ки дар ҷанг ты победид мекунӣ. Дар ҷанг ты бурд мекунӣ. Барои чӣ хотир? Ҷанги ду кишвар рафтесай, я тараф ғолиб мебарояд дар ҷанг, яъне ки у тараф дига таслим мешава. И парчам мегира, байрақ мегира, ҳайҳуй мекуна, медал шон метаван ки маладес ғолиб шидем. Лекин ҳақиқат талхай меган ай ҳамада талхиш ҳамияе ки ғолиб шидем мегем не ки вопрос чанд ҳазор одам мурд ай нагда мешава ки миллион мемра мурд ай тарафи шахси ғолиб шидагӣ дар уҷа кӯдако будан бе падар мондан падаро будан бе фарзанд мондан занако будан бе шавҳар мондан ва як ҳаёт ҳамоам хел дига зиндагӣ мекунанд. Хорошо победид шидем, то есть ки победид магар барои ҳамун оилае ки як кӯдак мондагия падар модараш мурдагия дар рафти ҷанг ҳами барои ӯ магар победай ма фикр мекунам не и дар ӯ победа ҳисоб намешава ё ки барои ягон падаре ки тамоми оилааш аз даст рафтагия дар натиҷаи ҷанг ягон таркиш паркишда магар барои ҳамун падар ҳами победа нест. Получается агар ки мо логически фикр кунем дар вақти ҷанг одамо худи як ватана мо ҳамватан мегем худи як ватанай дар вақти ҷанг значит баъди ҷанг ва ё типа разделият мешаванд типа одамое ки дар ҷанг дард ранҷ кашидагиян наздикошон аз даст додагиян типа барои шумо победа нест хай шумо яъни ма бистен хай шумо одамое ки мурдан ку я чанд ҳазор чанд миллион ҳамун одамои мурдагӣ одамои шумо буданд хай мо рози герой мегем барои ё хай ягон медал педал фототон мекунем картинка ҳамунҷода медал мезанем ва махсус хай вақт ҷудо мекунем махсус сол ҷудо мекунем баъд амира ҷашн гирифтан мегирем хай тамом фоида ки буд? Вот вопрос я конкретно дай ҷай мо победа эълон кардем но в чём была польза? То есть мо победа фоида ями чӣ буд? Именно барои ман дар назар дорам именно ай нигоҳи халқи оддӣ халқе ки зиндагӣ мекунанд фоида ями чӣ буд? Назадан ватанмона нагирифтанд ҳами хел аз чӣ сабаб шид ки бояд ки ватани шуморо нагиранд яъне ки ҳозир Россияда халқи рус ё ки ягон каси дига бояд ҳифз кунад ки типа Украина Россияро назанад Россияро нагирад барои ин кор чӣ кор кардан яъне ки Украина дар Россия нападат накардай ку ё ҳифз накардесиян ку ё хичон кардесиян ин мисли хулиганствое ки ту мехезӣ бита мегирӣ кастет мегирӣ ҳуҷум мекунӣ ба дига кӯча ҳамла карда та ҳамлагари ту чира заштид кардесӣ ту ба ихтиёри худ ҳамла кардесӣ ва чандин ҳазор одамои ту мурдесиян маладес از صد جام رنگی